тамошобинони азиз, марҳамат, нигоҳ кунед инҷа чӣ боре мебинен, ҳамаш оригиналай, ҳамаш борои брендай, магазини брендави маҳкам шудагиай то як муддата. ремонтошон ки буд шав бо гаштарака кор мекунанд. Хулоса ҳозирашда аксия сар додагиянд. Марҳамат, хоҳен биёен бинен, хоҳен нависен, ҷо шуда доставкатон мекунанд. Ира бинен хи пастели билёи фасон либосои хушрӯ. Хулос ҳамаш бори Туркияя. Марҳамат, гуанҷу ам доре на? Пекин мисол Туркия. Хулоса ҳозир ҷудогона навор мегирам, нишонтон метим, хоҳишмандо бурд мекунен арӯсако махсус барои шумо аҷа. Духтаро чӣ хеле гуфтум, ина марҳамат магазини брендави маҳкам шудагай ҳозир медонен ҳамаи борошона аксия кардагиянд. Инами комплектҳо нигоҳ кунен, ҳамаш комплекттай духтаро, курпа дора, простин дора, пододеяльник дора, мақсад беҳад комплектҳои хушрӯай. Як боракак биненда, ино египетски хлопкай беҳад зурайда, инаи фасонуш ҳастай, инаи намудуш ҳастай, аҷоибот роҳатай. 750 сомон ай тамошобино, ҳозир аксия кардагиянд 600 сомон, 600 сомон. Марҳамат, кадомиша мегирен? Нигоҳ куненда набуро чихе хушрӯчанд. 600 сомон духтаро, бори оригинали бренд. Арӯсако шумода дар кор боша, ҳатман як боракак анами нуқтаи савдо биёен. Ҳамҷа биёен, хонашон биёен, бинен ба ҳазур тамошо кунен, интихоб кунен, бурд мекунен. Ҳамагӣ нархи 600 сомон. 750 кам намедоданд. Охири пулгириш буд, лекин шумода ина марҳамат аксия кардагиянд. Доставкаям ҳастай. Ина нигоҳ куненда, квай дора. Алам хе курпаи фасон дора, ана бод анаи пастели билё букатиш дора. Диден духтаро чихе хушрӯай, ҳамаш намхе наборай. Духтарако нигоҳ кунен, бори люкс мепирсен, марҳамат, як ҷо омадаги магазини бренд маҳкам шуда биненда, борои люксе ки 1200-1300 мефурӯхтанд, ҳозир скидкакати 950 сомон кардагиянд. Комплекти аҷоибот фасонай. Марҳамат, духтаро, занҳои азиз, бори бренд дар кортон боша, аз фурсат истифода барен, хоҳен биёен як боракак биненда, вариант хеле ва хеле зиёдай, ё ки нависен расмоша мепартоянд, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Мана кадомиша мегирен? 950 сомон. Гирен якта хушрӯ гирен, басай чанд сол. Ина кушодагиша биненда, моделоша бинен, иш дига фасона, иш дига фасон. Ира мешав ҳамчун курпа истифода барен, ҳамчун покрывала, простину пододеяльникошам ҳастай духтаро, ино ҳичи намешаванд. Гипюрошам хушрӯчай. Ина хичам аҷоиботай. Марҳамат, духтаро, бинен, бори беҳтаринай. 950 сомон. Рақамо ҳаст, муроҷиат кунен, доставкатон мекунанд. тамошобинони азиз, магазин маҳкам шудагай, нигоҳ кунен, 1000 сомона бори бренд, 750 сомон шудагай. Успет кунен, ина комплектакои хушрӯӣ, ина хеле якми топ. Кадомиш дар корайтона марҳамат интихоб кунен, ҷо шуда доставкатон мекунанд, ё ки биён курпа дора катиш, баъд пастелни билё дора, дидена комплектан. Бинен якта мегирен, чанд сол ба сай шута истифода мебарен. ҳамхе хушрӯчай ки ай пеш бума шумода нишонтим, инам хеле айда. Хулоса духтарако, инам хе борои бренд дар кор боша, на танҳо и модело, балки дигар фасоноям, дигар моделоям ҳамаш арзон шудагай ҷада. Марҳамат, хоҳишмандо, шумо хоҳен биёен наздик тамошо кунен, боракора интихоб кунен, харидорӣ кунен. Хоҳен инами бинен наворома, ё ки нависен, расмоша мепартоянд, ҷо шуда доставкатон мекунанд, агар худтон омада натонистен. Иҷада боша духтаро, як боракак биненда, ҳозир ҳам пастели билёи бренд нишон додам, ана баъд бо анамихел либосакои хушрӯи брендави тоза кожаяй, 750 сомона борай духтаро, 399 сомон шудагай. Бурд мекунен, магазини брендави буд, маҳкам шудагай. Марҳамат, донах мехоҳен, обтои мехоҳен, ина биёен бинен, тамошо кунен, харидорӣ кунен. Хоҳен обтои бо арзонтон мекунанд, бигирен. Ина нархиш 399 сомон, бори 700 сомон. Анаи боша 150 сомон, барбари ина брендави беҳад фасонаки хушрӯак, худаш маълумай бори качествени. Ана баъд як боракак анам безрукавкара шумо духтаро биненда, дарунуш оригинал наполнитель дорада. Мана нигоҳ кунен, оригинала ина. Марҳамат, каседа дар корай. Инора 250 кадена? Инаи цветчам ҳастай, 250 сомон. Бори оригиналай ба ҳар ҳол. Баъд ана нигоҳ куненда, иҷа кожа ҳастай. И кожаотун чанд пулай? Ина 350 буд, 250. Ина 350 сомон будан. Ина кожа буда, ира бинен, хуб кожаш хушрӯай. 250 сомон шудагай. Баъд ана хел ваяко ҳастай. Тедичои оригинал. Ино чанд пул? 120 сомон. Баъд бомбирои хушрӯ доштиян. Я бор бомбиротона нишонтим. Инора чанд карден? Курткагиша 350 буд, 300 сомон, як дона мондагиай. ана иш чи? Поёнгиш.
ям ҳамон ахай ям 3 донаш монда. 3 дона мондагай 300 сомон тамошобино марамат чӣ хеле гуфтам магазин ки махкам шудагай ҳозир ҳама чизошон арзон кардаган. Ини қисма бинен ҳамаи ҳамино ай чанд сум сар меша нархош? ҳамин ҳамаш 100 сомони распродажа шудагай 180 сомон будан ё 180 будан ҳозир 100 сомон шудаган. Марамат каддо меша мегирен. Тамоми намуди анамин худичое ки мебинен беҳад хушрӯ спартивка худи нами ҳамаш бори брендовиай магазини фирмини буд маҳкам шид. Ина ҳозир акция рафтестай 200 сомон 180 сум кам набудан 99 сомон шудаган. Марамат размерако аз размери майда сар мешавад то подростковира ҳастай размер. Охи духтаро як бор омада як бор сифати ҳаминора биненда и тамоман дига хеле качестваш прям гуфти гапо люксай. Мана теди чошона бинен чи хеле хулоса 99 сомони якта мегирен бори бренд мегирен зато духтаро шута кудакда мепушонен ҳич намешава то подросткови размера ҳастай духтарона писарона ино юния на ҳам духтар ҳам писар мепуша хушрӯвай. Курткотон чанд сумай? 700 буд 500 сомон. Ино 500 сомон шудаган мехошайку натуралкая духтаро марамат 500 сомон. Ино бачагия на 500 сомон марамат рақамошон аст хоин биён аз наздик бинен борошона хоин нависен доставкатон кунан. Тамошобинони азиз марҳамат ина пастелни билёи люксови нишон тен гуфтен ина люксови брендови борои хушрӯи фасон я магазина ки хушрӯ буд маҳкам шудагай ҳамаи борош бренд буд ҳозир акция эълон кардаган марамат метавонен харидорӣ кунен. Ҳамино 550-600 буд ҳозир 450 сомон кардаган. Нигоҳ кунен курпа дора катиш баъд инчунин пастелни билё дора простину навлучкош диден комплект чихе хушрӯай чанд расветка чанд модел сатини тоза ина хебе тоза синтетика надора духтаро мисол бадан нафас мекаша ида марамат каседа дар корай анами хебуракои фасонаки хушрӯ бо нархи дастрас ана инош чанд сумашан ана ин модели 600 сомонашам ҳастай пеш чанд сум мефурӯхтен 750 буд ҳозир 600 сомон шудагай. Аз инам глош бисёрай духтаро марамат агар шумо вақт дошта бошен биёен ба азур тамошо кунен вақт надошта бошен духтаро нависен расмоша мепартоян интихоб кунен доставкатон мекунан. ира бинен духтаро борои люкстон ёфтаги марҳамат инамҷа чизе мебинен ҳамаш брендовиай арӯсако бисёр хоҳиш мекардан рости марҳамат барои шумо анами навор пешниҳод шудагай биёен ба ҳазур тамошо кунен харидорӣ кунен омада наметонен нависен доставкатон мекунан. Нигоҳ кунен ами чемоданчикои фасон оригиналош якумгиш чанд сумай акция шудагай духтаро магазин маҳкам шудагай барои аввал ин нархоян пеш чанд сум буд 950 сомон буд 750 сомон шудагай ишчи 1800 сомона якнимазор шид анаи моделаш боша ине ки ба дараҷаш материалаш хушрӯ подушкаям дора худаш ана курпаша бинен охи и ҳама чи дора на дута болишт курпа комплекти фасон нархи иш 1000 сомон. Дӯстони азиз и хеле буракои хушрӯ бисёр аиҷада мана вақтон боша биёен ба ҳазур тамошо кунен омада натонистен рақамо ҳаст марамат муроҷиат кунен расмоша партоян ба ҳазур интихоб карда харидорӣ кунен. ира бинен охи ишаишта фасон ина марамат барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. ина духтаро марҳамат наматрасникам оригиналошаш мода пешниҳод кардистам биненда духтаро ҳамаш фирмини борояй ина каседа дар корай инаи велюрови наматрасникай тар намешава оба намегзарона ина намудошам ҳамхелиай иш сатиновияя бо ино ҳамаш навлучка доран катишон нархшон 299 сомон борои оригинал магазини бренд буд маҳкам шудай ҳозир инамҷа чизе дора ина хонада овардиян дастрас нархҳои беҳтарин кати пешниҳод кардистиян борои бренд марамат рақамошона мемонум духтарако арӯсако курпа мегирен пастелни билё мегирен чизе мегирен биёен тамошо кунен бинен харидорӣ кунен бурд мекунен нархҳои беҳтаринай иҷада бошад духтаро ина бренди попилара касе медона бренди бақуввати хушрӯи фасон марамат ина бо полотенцош омадагиай комплектҳои фасонаш 12 дора мана 12 дора тоза туркия на марамат попилои оригинал удафнаворо гирифта будам бо хоҳиш карден магазин маҳкам шудай духтаро бори брендай 1400 сомона 1200 сомон шудагай ина кадомашам мегирен арӯсо духтаро занҳои азиз марамат комплекти тайёри фасони
оригинал, ҳамагӣ бренди Попила, ҳамагӣ 1200 сомон. 12 дона дора. Марамат 6 та майда, 6 та калона. Марамат чизе дар корайтона, на танҳо ино, балки дастархон, пастелни бильё, курпа, болиш, либос, чизе ки инҷа мебинен. Духтаро бовар кунен, интихобшон хеле ва хеле зиёдай. Ҳамаш бори брендай, ҳамаш оригиналай. Духтаро ина марамат, ина нархора гуфтестам то на чанд сум кардаган. Хоҳишмандо метонен биён аз наздик тамошо карда харидорӣ кунен. Омада наметонистагиҳо марамат рақамҳо дар рӯи экран ҳаст, муроҷиат кунен, доставкатон кунанд.